салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд та мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошин таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтон яке реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экран дар WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. бародарони азиз, навори имрӯза якта хонаи фурӯшӣ аст. Хона қарор дорад дар Данғара, ҷамоати Лолазор, назди роҳи Калон. Бародаро 8 сотиқ замин аст, 4 дар хона. Хона бародаро сурати пештарас аст. Ҳозирашда гирди хона се тараф маҳкам кардаги, даруни хонада яъне кухни ва баня ҳастай. ҳуҷҷатош 100% хеле гуфтем обсӯи дора. Хона бародаро нархаш 155 000 сомон астай. Харидори анин боша бо камтар муомила дора. Варианти алиши аст бародаро ки ба ягон мошини соз боша алиш мекунад. Болои мақсад соҳиби мошин сум бутия. Касоне харидор ҳастед ки мехоҳем варианти алиши боша, рақамҳои рӯи экрана WhatsApp ҳам аст, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. эълони дигари мо бародаро Астраҷи караван астай. Солаш 2000 сӯзишвориш бародаро газу бензин астай. Кузов универсали, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. ҳуҷҷатош нав, мошин тоза, матоъ коробка, ходовои соз. Ягон камбудия бародар, фақат мегирӣ ҳайб мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Туз. Нақша бародаро 65 000 сомон гуфтаистуда, бо камтар муомила дора. Касоне харидор ҳастед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед ва дастгирия фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Касоне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар номерои мо WhatsApp аст, сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо боша бародаро Lada Largus аст ки бародаро дар комментария пурсидаги буданд. Солш 2018 сол. Моторш бародаро 1.6, коробкаш механик. Состояние мошин нахаду, мошин бе ягон расходу камбудия, фақат мешини ҳайб мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яке Спитаминда. Нақша 75 000 сомон гуфтаистудай. Харидори аниқ боша биёяд мошина мега ай пешбина бо мақсад ки муомила дора. Касоне харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед. мошини дигари мо бародаро дути аст. Opel Vectra B. бародаро солаш 99 сол. Сӯзишвориш бензин, коробкаш механик, объем мотор 1.6 16 дагай бародаро. мошин состоянияш хуб, нахаду, матоъ, коробка, ходовой ҳамаш 100%, краскаш тоза, салоншам тоза. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша 55 намега, харидори аниқ боша, бо камтар мега муомилаи хубаш мекунем. Касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро Hyundai Avante. Солаш 2008 сол. Сӯзишвориш бензин, мотор 1.6, кузов седан, коробка автомат. ҳуҷҷатош 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин тоза, матоъ, коробка, ходовоиш, состоянияш бениҳоят хуб аст. нақша бародаро 76 000 сомон мега. харидори аниқ бошад, биё мега ай пешбина бо савдои хуб дорад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экрана занг занед ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон.
мошини дигари мо бародаро Daewoo Tico ҳастаст. Солаш 95, сӯзишвориш бензин, мотор 08 кам расходаи мошин, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин дар хаду бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. Қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, нақша 8500 мега. Харидори анин боша бо муомила дорад. Касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Бародаро, ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳам мехоҳем мошин, хона, замин, квартир, се бори фурӯхтаҳое ки реклама дошта бошед дар ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Ҳатман реклама мекунем. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо аст. Хайр то наворҳои оянда.